салом алейкум дӯстони азиз, хушомадем ба канал. Дар навор имрӯз хонаҳои заминӣ дар ноҳияи Ëвон, кӯчаи Тоҷикистон, ориентир қафои амонатбанк 30 сотиқ замин дорад. 9 дар хона ва боз 2 ванна, 2 ҳоҷатхона дар дохили хона мебошад. 1 баня ҳоҷатхона алоҳида дар берунам дорад. боз мансардам дорад. фурухта мешавад бо нархи $210,000 боз савдо мешавад. хона ремонти нави замонавӣ фасон дорад. фақат дар омада зиндагӣ мекунед. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. гирди ҳавлин маҳкам дарвозаи фасон дорад ва боз гирди хона боғ мебошад. ҳамаи намуди дарахтони мевадиҳанда дорад. ҳамаи хонаҳо ба худашон алоҳида кондитсионер доранд. дегдонхона, кладовка, оғил, навес ва беседкаи барои дамгирӣ ҳам дорад. хона ягон проблема надорад, фақат дар омада зиндагӣ мекунанд. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз. шахсоне ки хона дорен ва мошин дорен, квартира дорен, рақами мо дар экран мешаванд. ба тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сумай.